Ассалому алейкум дӯстони гиромӣ, подписчикони азиз. Ба ҳамаи шумо ба хотиратон мерасонем, ки ин хушхабар аст. Албатта аз 15 июли соли 2022 сарҳад кушода шудааст, яъне границаи Қазоқистон кушода шудааст ва бародарони мо, ки дар он ҷо дар хизмати ғарибо ҳастанд, ба шумо албатта ки пешниҳод мекунанд, пешкаш мекунанд гузаштани сарҳадро, яъне гузаштани границаро. Ва инчунин дар хизмати шумо Маҳмадулло бародармон ҳаст, ки мо албатта дар ин ҷо контактҳои вайро мемонем. Албатта занг занед, муроҷиат кунед аз шаҳри Москва ва шаҳрҳои вилоятҳои Москва. Бемалол занг зада пурсед, аниқ кунед ва ин бародар шуморо ба осонӣ, бе мушкилӣ иншоалло ки бурда мерасонад. Дар хизмати шумо автомошинаи Toyota Camry бо тамоми санъаташ, яъне бо тамоми ҷиҳоз омода ҳаст. Телевизор, Wi-Fi, ҳама чиз дорад. Шуморо бурда бо абрадна оварда мерасонад. Мушкилиҳои каму бешро низ дар албатта ки аз мигратсион ё ин ки регистратсия мушкилӣ ҳам дошта бошед, иншоалло ки ин бародар инро ҳал мекунад. аз шумо фақат муроҷиат кардан ва шоҳиди ҳамаи ин худатон шуда метавонед, чунки ҳозир ман ин видеоро мемонам ва шумо тамошо кунед. Он бачаҳои ғарибе ки граница гузаштанд, ҳамин нав ба шумо ҳамашро гуфта медиҳанд. Боқӣ дар паноҳи худо бошед дӯстони азиз. Подпискаро фаромӯш намекунем ва ба ин рақамҳо занг мезанем, муроҷиат мекунем. Иншоалло ки ба хости худо корҳои шумо ба осонӣ ҳал мешаванд. аллоҳ нигаҳбонатон бошад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои аҳли ислом, ин ҳамин мошине ки ҳастай дидист, ин граница мерава мия. шофёри хубай, беҳтаринай, рав руд ҳама тарафай. ин ҳамин бародар граница рафтай омадай. салому алейкум. ака номут чиай? ака шоймардон. ака шоймардон кадом граница рафтӣ? аз инки ҳамин шофёр шуморо чӣ хел буд граница мақсад? чӣ масъала қатъи проблема документот чӣ буд? патент набуд. патент регистратсия холӣ дигаи чӣ надоштӣ? рада мақсад гаи паи бидад? ягон капек ягон каса надоде? на гаиё бидан охя ман накарда на? ҳамун паспортот ку ака? дар мошинай? буброр ҳамун паспорт ина мошин. салом алейкум ака. ака сози хуби тинҷӣ. номи ту чи ака? ҳала унҷа бес? муҳаммад иқбол. ҳамин ту граница рафти акаҷон, ҳамин мошин қатъи шофёр ёрдам додад? аиҷа ӯ границаи уҷа мисол рафтен дар дига мошин шиштен, мисол мақсад ӯ занакчаи казачка занака буртон, мақсад мошинаш тоза буд, мошинаш мақсад соз буд, ана мақсад хушрӯ гузаронтон, тараф шумо старатса кардак. чӣ документ доштӣ? патент доштӣ? патент надошти. регистратсия ҳам надошти, патент надошти. гаиё рада будан? мантон кардан? гаиё мантон кардан? як бор казачкара ман кардан. ба аи мошин не да ӯ мошинам претензия ягон чи ман кардам. чизе ҳаста ҳамун гапа бигӯ. инҷа гапое ки ҳамин мисол живой записаи ягон ҷои сӯснаш нестай бигӯй ки мақсад казачкара ман кардам. мора ягон чи накардам. вақте ҳалш кардам. мақсад ягон мушкил набуд. паспортот ку? паспортот ина бародаро паспорташ як регистратсия холи дошт. ина нигоҳ кунем бо нагем ки мақсад ина печат. ҳамин печата ина хиштро бубинем. ина печат қайдаи чи соз наметова. ина чандами числоай? хоб якмай 1-8 ваяй камтар безеб метова. ина чи ай шумо ку? ина бародаро живой записай. хеле чи нестай, мақсад ягон исӯсӣ нестай. ина мошин комфорт май. мошин чӣ дора ака? телевизор дора?
как до самолёт дара телевизор дора вайфай дора ҳамаи чиз дора ҳамин шофёр чизе гуфт ки ҳамаи чизора шумо ҳамаша када гохя ёрдам када миграсиониётона ҳамаша ин ҳамин овози май бародаро ку ҳамин чи шайшон